баҳри таъмини муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе бо омӯзгорони ботаҷриба бори аввал аз ҷониби Сароясати маорифи шаҳри Душанбе дар пойтахт ярмаркаи ҷойи кори холӣ ва вазифаҳои озод доир карда шуд, ки дар он шумораи зиёди корҷиёни соҳаи маориф иштирок намуданд. тафсилоти бештар дар гузориши омоданамудаи ҳамкоронамон Қиёмиддин Ҳомид ва Иброҳим Қараев. сароясати маорифи шаҳри Душанбе ҷиҳати таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ бо мутахассисони касбӣ мунтазам чораҳои зарурӣ андешида, таъмини муассисаҳои таҳсилоти умумии шаҳри Душанбе бо мутахассисони таҳсилоти олидоштаро яке аз вазифаҳои аввалин дараҷаи фаъолияти хеш медонад. имрӯз дар шаҳри Душанбе 182 муассисаи таҳсилоти умумии новобаста аз шакли моликият фаъолият дорад, ки аз ин шумора 132 адад муассисаҳои буҷетии ноҳиявӣ, 9 адад муассисаи буҷетии мақомоти шаҳрӣ ва 41 адади дигар мақоми ҷумҳуриявии тобеи ташкилоту корхона ва хусусӣ мебошад. дар муассисаҳои зикр гардида 11080 нафар омӯзгор, ки аз ин 8501 нафар занони соҳибмаълумоту соҳибкасб фаъолият доранд. сароясати маорифи шаҳри Душанбе бо мақсади таъмин намудани муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озодро дар муассисаҳои таҳсилоти то мактаби ва миёнаи умумии шаҳри Душанбе, инчунин муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ аз ҷумла маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе, маркази рушди истеъдодии назди сароясати маорифи шаҳри Душанбе, воҳидҳои холӣ дар шӯъбаҳои маорифи шаҳри Душанбе ярмаркаи ҷойҳои кори холиро эълон намудааст. ба ҳолати имрӯз дар муассисаҳои таълиме ки мо ҳамагон медонем, дар муассисаҳои таҳсилоти умумии шаҳри Душанбе ки таҳсилашон ба забони русӣ мебошанд, инчунин фанҳои табиӣ, риёзӣ аз ҷумла дақиқ ба маълум карда гӯем омӯзгори фанҳои физика, математика, технологияи иттилоотӣ дар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе, инчунин омӯзгорони синфҳои ибтидоӣ ки таҳсилаш ба забони русӣ мебошад бештар ба роҳ монда шудааст. вобаста ба ин аз ҳар як довталабе ки дорои ихтисосҳои муайяни равияи омӯзгорӣ мебошанд даъват намуда хоҳиш менамоем ки омада ҷиҳати фаъолияти минбаъдаи худ ихтисоси худро муайян ва дар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе идома диҳанд фаъолияти худро. сароясати маорифи шаҳри Душанбе ҷиҳати баланд бардоштани маърифати техникии кормандони омӯзгорӣ, ташкил намудани усулҳои муосири таълим, курсҳои омӯзишӣ оид ба омӯзиши компютер ва тахтаи электронӣ ба омӯзгорон ташкил намуда, дар 4 соли охир 9245 нафар, яъне 83% омӯзгорони муассисаҳои таълимии пойтахт дар ин курсҳо таълим дода шудаанд. вобаста ба ин сароясати маорифи шаҳри Душанбе ҷиҳати ҷалби мутахассисони касбӣ ба фаъолияти омӯзгорӣ дар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ярмаркаи ҷойи кори холӣ ва вазифаҳои озоди соҳавиро дар соҳаи маорифи пойтахт баром мондааст. бо дар назардошти дархости шӯъбаҳои маориф ва муассисаҳои тобеъ дар чорабинии мазкур 228 ҷойи кори холӣ ва вазифаҳои озоди соҳавӣ пешниҳод шудааст. сароясати маориф дар оянда низ ба нақша гирифтааст ки чунин чорабиниҳоро зиёд намояд.